яке аз бозиҳои ҷолибу диданӣ даври охирини марҳилаи якуми лигаи олии футболи мамлакат ин дидори дастаҳои вахши шаҳри Бухтар ва Равшани шаҳри Кӯло буд. Ба истилоҳи дигар дерби вилояти Хатлон. Ин майдондори дар варзишгоҳи вахши шаҳри Бухтар баргузор шуда бо ҳисоби 2-0 ба фоидаи меҳмонон ҷамъбаст шуд. ҳузури мухлисони сершумор ба ҷараёни ин нерӯсанҷӣ шаҳомати дигар бахшид. Бо вуҷуди талошҳои зиёд дар нимаи якум мухлисон шоҳиди задани гол нашуданд. Дар дақиқаи 57 Меҳрубон Каримов тавонист тимашро ба пеш барорад. Пас аз ин легионери бошгоҳи Равшан Чекотун бинобар қоидаси тезӣ бо корти сурх муҷозот шуд. Як нафар кам будани бозигар ҳам барои ба даст овардани пирӯзӣ дар ин рақобат монеа эҷод накард. Руслан Хайлоев дар дақиқаи 98 голи дуюмро ба дарвозаи вахш зад. ҳамин тариқ бо гузашти 5 сол дастаи Равшани шаҳри Кӯло ба рақиби азалии худ вахш пирӯзӣ ба даст овард. айни замон Равшан бо 17 имтиёз дар зинаи панҷуми ҷадвал қарор дорад. Вахш бошад бо 13 хол дар зинаи ҳафтум аст. ҳаводорони футбол дар варзишгоҳи Талку Арена ба ду гурӯҳ тақсим шуданд, зеро ду тими шаҳри Турсунзода Регар Тадаз ва Сардор дар доираи бозиҳои даври 11-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол юни дастаҳои лигаи олӣ бар муқобили якдигар қарор гирифтанд. аз оғози нерӯсанҷии бозигарони Регар Тадаз бештар ба ҳамла гузаштанд ва ҳуҷумҳояшон пас аз 22 дақиқа натиҷа овард. дар як ҳолати ба миён омада Далер Имомназаров аз зарбаи ҷаримавӣ мустақим тӯбро вориди дарвозаи Сардор кард. ин дидор то охир ҳамин як голи зебо дошт, ки Далер тавассути он ғалабаи Регар Тадазро таъмин кард. ҳамин тавр дастпарварони Алишер Тухтаев бо касби 3 имтиёз даври 11-умро ба итмом расониданд. Сардор бошад шикасти навбатиашро дар лигаи олӣ ба қайд гирифт.